ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳаводорони синамои миллӣ. имрӯз мақсад аз гузоштани ҳамин видеопостери мо дар он аст ки заҳматҳои пасипардагӣ, заҳматҳои шабонарӯзии гурӯҳи эҷодии Хатлон синамо ки тӯли 1 сол давом кашид, силсила филми ҳунарӣ бо номи «Артист» омода гардид. Ва дӯстони азиз, чуноне ки шумо дида истодаед, айни ҳол ман дар ҳамин танзимгоҳи филм қарор дорам ва имрӯз ҳамчун салоҳиятдор аз ин филм ба тамоми тамошобинон, дӯстдорони синамои миллӣ хуб як эълони хубро ба сами шумо мерасонам. Яъне имрӯз бахшида ба рӯзи бонувон, бахшида ба рӯзи модарони бузургвори мо ана ҳамин силсила филми ҳунари «Артист» яъне ки ба пуррагӣ омода гардид ки мо мақсад гузоштем ки қисми аввали силсила филми мазкурро санаи 8 март бахшида ба бузургии модари тоҷик, бахшида ба рӯзи модарони тоҷик, яъне ки қисми аввали филми «Артистро» ба намоиш гузорем. Ва имрӯз аз шумо аз ман ки шумо даъват ба амал меорам, хоҳиш мекунам ки якҷоя вақте ки мо яъне хоҳиши тамошои синамои миллӣ дорем, алалхусус филмҳои Хатлон синаморо, алалхусус силсила филми «Артистро» ҳатман кӯшиш намоем ки дар рафти тамошои филм ба хуб филм чун ба қавле мегӯянд лайк гузоштан дар кор ва ҳамчунин барои падилитсия кардани ҳамин видео ба дигар шахсон, ба дӯстони худ, ба яъне ки шиносҳои худ, яъне ки тавсия додан, яъне падилитсия кардан дар кор ки филми моро боз дигар нафарҳоам чун ташнаи синамои миллӣ ҳастанд, онҳоам тамошо кунанд. Гапро зиёд намекунам. Хуб, имрӯз мо мақсад доштем ки бо ин видео як хушхабарро ба шумо расонем ки ҳам силсила филми «Артист» яъне ки сар карда аз 8 март рӯзи модарони тоҷик, рӯзи модарони тамоми дунё, силсила филми «Артист» аз ин пас ҳар ҳафта як қисм ба намоиш гузошта мешавад ки шумо метавонед ҳар ҳафта филми мазкурро тамошо намоед. Ва ҳатман дӯстони азиз, хоҳиш мекунам дар рафти намоиши филм ҳатман шумо хулосаҳои худро бинависед, фикрҳои худро бинависед ва мо хоҳишҳои шумо, хулосаҳои шуморо байнобар гирифта дар оянда мо метавонем масалан боз аз худи хулосабарои тамоми тамошобинони синамои тоҷик боз дигар нақшаҳои кори худро ҷорӣ намоему, боз он чизое ки ба дили шумо наздик аст ва ҷолибияти дили шумо ҳаст ва шумо мехоҳед ҳамон гуна синамои миллиро яъне ки тамошо намоед, дар ҳамон гуна жанрҳо филмҳо тамошо намоед, ҳатман бинависед, мо ҳатман байнобар мегирем, коркард мекунем ва дар оянда кӯшиш менамоем ки ҳамон гуна филмҳоро хуб ба шумо омода ва пешниҳод гардонем. Мақсади мо сохтани ҳамин киностудия ҳамин аст ки танҳо бунёд яъне ки истеҳсоли филмҳои сифр миллӣ тоҷикӣ бошад ва ҳатман мо як мақсади нарз доштем ки имрӯз бояд барои дохил филмҳоро, чун имрӯз тамошобини кинои тоҷик бисёр ташнаи тамошои синамои миллӣ аст ва мо ҳаминро байнобат гирифта ҳатман ба филмҳое даст зада истодем ки яъне ки характери иҷтимоӣ доранд онҳо ва имрӯза аз ҳаёти мардум гирифта шудаанд ва ҳатман ҳаминам мо инобати худи тамошобинон ҳаст, яъне инобат мо фикру пешниҳоди тамошобинон ба инобат гирифтему ҳамин гуна филмҳо сохтем ва дар ояндаам тамошобинони азиз танҳо бо шумо кор мекунем. Шумо фикрҳои худатонро бинависед, хуб чӣ фикрҳо, чӣ таклифҳо доред, ҳатман ба инобат мегирем ва ҳамон гуна филмҳоам месозем. Ва тамошобинони азиз, дар охир боз ба таври ишора боз хоҳиш мекунам аз шумо ки яъне ки ба канали мо дар омадед подписатсия кардан, лайк гузоштан ва падилитсия карданро аз ёдатон набароред. Ва мо ҳам бо шумо ифтихор дорем ва танҳо бо шумо ҳастем ва фикру андешаҳои шуморо ҳатман дар оянда ба инобат мегирем. хуб, якҷоя фазои синамои миллиро бо ҳам месозем. Хатлон синамо тақдим мекунад. Кадри як дубле. Салом ҷаноб. Стоп. Ман ба Ола иҷа майдони сабти филм. Ман фикр мекардам ки ту инсонӣ, ту як ҳайвон будаӣ. Ту худат кӣ?
گوشا جواب سلام علیکم ناظر منطقوی عبدالعزاده ستار یا من پدرت یا وای ارتیست ساعت 1 شب در کجا بوده؟ استراحت می‌کنم. با شما چی حادثه رخ داد؟ فیروزه با ناظم نیت زندگی کردن دارد؟ نه حالا که فرزنددار نشدن بهترش از همدیگر جدا شوند خیر من همراه شما میروم مایلش این از آن تو برام آها چرا غمگین میتوبی؟ ناظم با من خیانت میکرده است. من با تو گفته بودم تا دختر بازیت رو نپرتوی کسب و کارت رو دیگر نکنی روی فیروزه رو دیگر نمیبینی فهمیدی؟ زندگی همین است دختره آمدن و رفتن از این نترس سر و سینه شدن من لازم نیست. با فکرم با زدگی شما من نگفته سین زدگی ای تمامی دانشگاه و کالجا یک نفری دو نفری را در خونش جو ای نامجا ششتا مردم غیبت کردن ده ممبری بیای تربوهای ونت اساس کنی امیر روز نیست که تو یک کلمه گپ نزنی تو در زندگی دیگر چی آرزو داری؟ من میخواهم که خدا مصاحبه پسرچه شده شما چی؟ آرزوی من هم با آرزوی تو من میخواهم که هم دخترچه دار و هم پسرچه داشته وای ارتیست ارزش یک قطره اشک چشم تو را ندارد. مسئله های اویلوی چی شد؟ با جای خوبتر شود بدتر شده رفته است و برسید. هر عملی بدی که کردی در نزد قانون جواب میگویی. اگر تو در حقیقت دوست دارد پس از این سنجش ها میگذرد